ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми дур аз ватан ва мардуми сарбаланди тоҷик. Дӯстон, имрӯз 12 июни соли 2025 навор кардам ба шумо. боварӣ дорам ки навори имрӯза хуб мегзара. таби дилтон мешавад. Мошинҳои арзонам ҳаст, мошинҳои қиматам ҳаст. Дӯстон, чӣ хеле ки абдошкай наваре диден бардоро Daiwa Nexi 11000 сомонӣ ҳолатиш ништияк. Мақсад ки видео созай навомагиё меҳмоно хоҳишманд якта лайкора бисен да канал ҳатман подписатсия кина. ҳар рӯза навари мошин хона мекуну насиб боша. як рӯз на як рӯз ба таби дилтона ягон хона мошин замин мекава мегирем. хуб дӯстон, барои реклама кардан метавонед ки ба мо муроҷиат кинен. рақамҳои мо шуморо мунтазирем бардоро. Комментора бихонен, ҳамин намуд автомобило боша, агар да мо равон кунен мо пешкаш мекунем. эълони якум мегзарем дӯстон. як таматисчаи сафеди хушрӯи чотка кузовиш тоза як бардоро ки ба мо равон кардан ман имрӯз пешкаш шумо мегардонам дӯстон. дар шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Гулистон, деҳаи Корбон дӯстон, 10000 майсолаш мотори як вапше камрасход оврасход дӯстон бардоро автомобил. Коробкаш механика. Газ бензин мехӯрад, газ евро 4 зайга. Бензин қатъан меравад дӯстон. Хулас нархи автомобила 25000 сомон мега. боз адман муомила карда мешавад аз номи канали Авто ТВ. тамос тариқи WhatsApp метавонед шумо кадезан ин ду рақам дорад 074 ва 009 WhatsApp ҳам дастяка. ба ҳамин рақамҳо бардора ҳатман тамос гирем рафта аз наздик автомобила бибинем. исуса ҳайкунем 10000 майсолаш солиш ки наместай. ба дуюм эълон мегзарем. инак боз як автомобили дигаре ки мо рафта аз наздик исуса ваҷдани кардем бардоро. хулас дар ноҳияи восеъ қарор дорад ин автомобил. Opel Vectra B меган. хулас солаш 1995 газ бензин дӯстон. мотори 1.616 коробка бошад, механика дӯстон. ҳолати мошин састаниш бад нестай. дута балони пеш нохили пачка бардоро, дутаga қафош 60%. ҳатман аз номи канали мо занг бизен, шояд ки бо шумо да арзон мекунам бардоро. 33000 нархи автомобил мега. бардоро дар салонша бинен. хулас мошин нағз. 3 моҳи дигар ҳуҷҷат дора. набардоро мошинча беҳтара мехари, ҳай мекини фақат мегарди. беҳуда хоҳишмандам занг назанед. мошин тоза ягон ҷош хӯроштагӣ нест, аллакай ба хазмати шумо маълум. ҳатман харидоро дар ҳамин рақами охираш 99 97 ба 93107 занг зен. ба сеюм эълон мегзарем дӯстони азизи ман, бардорои қадрдон, дӯстони азиз, ҳатто модарони гиромӣ ки тамошо мекарда будастаен. Daiwa Nexi солаш 1997 дар ноҳияи Данғара айни ҳол қарор дорад. Nexi чара бинем бардоро худтон баҳо бутен. агар маъқултон шида боша ҳамин Nexi ба ҳамин ҳози нархша мегум бардоро 11000 сомонӣ. чикор кунам бо ина бардоро барои шумо? Автомобил 11000 сомонӣ, коробка механика. тамос тариқи WhatsApp ҳамин рақамҳо метавонед ҳатман када занг бизанед. рақамо 96 45 75 75. я набоша ба фикрам дубор мондаям. хуб дӯстон, марҳамат кинед касе ки Nexi хар ҳаст, Daiwa да ҳавас дорад. номерош 5195 даст BM03. дӯстон, тамоми намуди автомобил, мол маҳсулот, техника, тракторҳо ҳам боша метавонед ки ба мо муроҷиат кинед бардоро айни ҳол вақти дарав аст. мо мегирем хона мошин замин, чизе ки бошад бе ягон мамнуият, бе ягон изокашӣ. дӯстон, муроҷиат кинед. ба чорум эълон мегзарем. як тои дигар Мерседеси гизала ки ман имрӯз пешкаш шумо мегардонам бардоро. мутмаинам ки ҳамин автомобил ба шумо маъқул хоҳад шуд. бинем бардоро ҳолати мошина. солаш 1995 дар ноҳияи ҳамадонӣ, яъне ки дар московский автомобил айни ҳол қарор дорад дӯстон. моторши 1.8 коробка автомат, бензин плюс газ. рақамо 981 02 14 17. як соли дига аккаунт яки ҳуҷҷат дора. нархи автомобил 40000 сомонӣ. 95 сол Мерседес, касе ки харидор ҳаст, газ бензине. рафта як аз наздик бубинед, исусу ваҷданӣ кинед. фикри ақидатон бардоро дар комментария бинависед. эълони чорум. ба эълони панҷум мегзарем дӯстон. Toyota Wish беҳад автомобили нағз. дар ноҳияи Калхозобод айни ҳол қарор дорад. солаш бардоро 2014 ҳаст. бензини холли, танҳо бензин. мотори 1.8
коробка бошад автомат. нархаш бардорои азизи ман 110,000 сомонӣ мега. тамос тариқи WhatsApp 3 намуд рақамҳо яккара мондем ки якам бояд срочно савдо кунам. салнош кожа утилизация документу тамом шидагӣ мега. як 4 рӯз пеш 100 километр ҳайкада мега 7-8 литр хурд. марамат кунед дӯстон. пробегаш 140,000 пробег. касе харидори ҳақиқӣ аст. ҳамин рақамҳое ки дар поён мондагим, 2 рақами русӣ ва 1 рақами тоҷикӣ, ҳатман акада занг бизанед. харидору фақат касе харидор нест, хоҳишмандам занг назана. ба эълони шашм мегзарем. як тага аст райфча баҳри шумо 27 смак 1995 сол. қафош дидасе мардоро камтарак пачақ шидагӣ, намедонам ай кадом сабаб. мотор 1.6 оддӣ, коробка бошад автомат бардоро. коробкаш автомат кардагӣ. хулас газ бензине бардоро. на як рафта аз наздик хитон бубинен. агар маъқултон шава ҳатман маблағша метенда мошина мегирен мин. рақаму 988 34 04 44 WhatsApp ҳам дастияка. инеҷа бардоро моторшай. ба фикрам камтарак моҳика талаб шидака мошин. не ки ҳолаташ коршоям ай автомобил корношаям нест. яъне ки мерава бензин плюс газ. коробка бардоро шутка нест, автомат ай. газ бензин я сола ба ҳуҷҷат. ба 7 миллион мегзарем дӯстон. BMW C-Series ки солаш 1999 ин намуд автомобило бардоро барои одамое ки хеле серьёзниян зебш мета мақсад. дар душанбе бардоро 44500 сомонӣ. касе да тройкаи слишком тоза дар кор бад бардоро марҳамат занг бизанен. задагӣ пушидагӣ ягон ҷои хирошидагӣ надора. ҳатто краска ҳам шидагӣ нест. заводскои айхча краскагаш бардоро. ай соли 2014 як даст гаштеса мега. ҳам бо кам гаштагӣ. заводскои мошин ягон ошибка надора. марҳамат дӯстон. холи бензина 1.8 коробка бошад механика. мардак бори пул медоштам, ҳозир худам занг мезадам мегирифтимаш. рақамо 558 25 02 20 тариқи WhatsApp ҳатман тамос гирем. подписчикои муҳтарам, ба 8 эълон мегзарем. инак агар ягон гапи гаҳанда гуфта бошам азри зиёд, боз як автомобили дигар баҳри шумо пешкаш мекунам. видиш ранги Toyota, не ки бардоро автомобил худаш BMW 7 series аст дӯстон. салон чотка тоза кожания. бинен ҳатто ки чанд литр бензинш монда мега. хулас автомобил 2008 май солаш дар ноҳияи дӯстӣ, яъне ки дар ҷили кӯл бардоро қарор дора. автомобил 56000 сомонӣ мега. бензини холӣ. мотор камтарак не конкретни калонай. моторш 35 беҳад мехира бардоро гуфтам онто. бензинай. коробка автомат. тамос тариқи WhatsApp охириш 34 558. марҳамат занг бизанед агар харидор бошем. ба 9 миллион мегзарем дӯстон. инак BMW C-Series соли 1993 дар шаҳри душанбе қарор дорад. дӯстони азизу арҷуманди ман, ҳозир бинед ки дӯстон Astra-F 27000 гуфтеста буд агар хато накунам. ин якон BMW C-Series дӯстон ки солиш 93 май 27 мега. хуб, нархҳо ҳар гуна мешавад. автомобилҳо ҳар гуна. ҳар каса мақсад пул дар кор мешавад. аз маҷбурӣ аст баъзе вақт арзон мефурӯшаш ки як мушкили дигарим ҳал шавад. хай мошин оҳанай бо ёфт мешавад. ҷони одам не мақсад. коробка механика дӯстон. газ бензин. мотори 1.6 оддӣ. тамос тариқи WhatsApp ҳатман нами рақамҳои 16 19 охириш 935 39 занг бизанед. мотор коробка ходовой иёш ҳамаш 100%, баллон 80% бардоро. аккумуляторам нав. то 3 сентябри 2025 ма утилизация қади ҳуҷҷат ҳаст. ба 10 миллион мегзарем шербачҳои азизу арҷуманд. дӯстоне ки дар охири навор қариб расидестем, хоҳишмандам тарк накарда лайкора бизанем. BMW 5 series соли 1997 дар хуҷанди бостонӣ қарор дорад дӯстон. 54000 нархи автомобила кардесан камон. газ бензина акин ёк намаро. коробка механика. ҳатман тариқи WhatsApp тамос бигирен. ҳуҷҷато ҳаст. техосмотр қатъи утилизация надора. гуфтам онтон дӯстони азиз, техосмотр утилизация надора.
فقط زنگ بزن. اما شعر بچه‌ای که حقیقی خریدار هستند. مقصد هست انسانایی که نمیخره про سرد اینترنت زنگ میزنن برادر رقم بده. خواهشمندم شما خیلی نکنین. التماس آهنی. خوب دوستان عزیز ارجمندی من و подписчикои محترم رسیدیم به انجام. برنامه لایک را فراموش نکنین. در کانال حتما ابونه شین. به یگان ایزو کشیدن برادر میتونین که در رقم مراجعت کنین. نصیب باشه خونه ماشین زمین چیزی که هست. تیک توک اینستاگرام در کانال 3-4 تا در یوتیوب 3-4 کانال داریم. نصیب باشه رکش میکنیم در کوتاه‌ترین مدت سودا میکنیم. باقی در پناه الله تا نور آینده پناهتون بخدا.